Так, портер навбати вагон 2006 интеркулер. Ари талабот бародаро ҳам 14 бошад, ҳам интеркулер гуфтам, мана интеркулер 755 59. 90 000 гуфтам, боз савдо мешавад. Хуб, рафтем салон ба. Хуб, намудои обшивки тарафи пас тарафи шофёр ду электропакет, центр замок ҳаст. Намудои салон, намудои сидени. Так, штипрбо 195 зата нишон додааст. Штипрбо 195 анҷа обогрев сидени, обогрев бакинка нест, протитуманки, кондиционер ҳаст. Намудои торпеда, намудои торпеда. Скорость механик, лекин панҷтаи. Намудои балонои пеш, протекторош ҳаст, тоза наст. Бародар, обшивки тарафи пассажир пушт. Намудои салон, мана потолоко тоза, потолок тоза. Так, хуб, балонои пушт, протекторош тоза, мана бортош ва хай хуллас мана намудои борт. Мана баъзан гуфтанд, ки борти дарозиш чанд фарқ мекунад. Хай, примерно 220 40 будагист дарозии эни борташ. Хуб, намудои балонои пушт, протекторош ҳамаш ҳаст, тоза наст. Так, намуди обшивки тарафи шеф, тарафи пассажир не, пушташ. Мана намудои салон, намудои салон, сидениҳо ҳамаш чехолош нақс. Так, намуди обшивки тарафи пассажирни пеш, сидениҳошам инҷиам тоза. Ва боз маълумотро такрор кунем. Так, вагон 2006 интеркули 72 55 59, 90 000 гуфтам, портер 14 боз савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред.